یک намуди лухтаке аст ки вақте ки ҳунармандо навбатият барои кор мебиёянд, яъне тарзи истифода бурдани лухтакро бо имо меомӯзанд. лухтаке шумо дар дасти ман мебинед, ин яке аз ҳунармандони ҳамин театр аст. Дар як намоишномае ки рӯи саҳна монданд, дар он ҷо ҳам одами зинда, яъне ба таври зинда бозӣ мекард, ҳам бояд ки лухтак айнан ҳамон одам бояд бошад. аввал эскизорро пешниҳод карда будам, дида будем дар эскизор. вақте ки лухтака сохтам, ман худам дидам, дар тааҷҷуб рафтам. бинам айнан худам чандин сол пештар буд, он вақт мисарам сиёҳ буд ва ҳамон лухтака бо ранг агар бо сафед кунем ҳамон ҷои сиёҳ будагиша айнан бо худам мешавад.